16 март бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дуввумин фестивали дӯстии ҷавонони шаҳри Душанбе таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат ва меросдори анъанаҳои наврӯзӣ баргузор гардид. дар фестивали мазкур Одилзода Дилбар, муовини раиси шаҳри Душанбе, Чоршанбезода Сураҷ, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши насли ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Неъматзода Маликшоҳ, раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон, Мирзодода Иброҳим, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, Раҳимзода Шоҳзод, сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, ҷавонони фаъол аз тамоми манотиқи кишвар ва донишҷӯёни хориҷӣ дар шаҳри Душанбе таҳсилкунанда иштирок карданд. Одилзода Дилбар, муовини раиси шаҳри Душанбе, иброз намуд, ки ғамхориҳои наҷиби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои наҷибу дурбинонаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷавонони имрӯза дучанд аст. Баъдан Неъматзода Маликшоҳ, раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ба иштирокчиён дар бораи нақши пешвои миллат дар раванди ҷаҳонишавии Наврӯз ҳарф зада, таъкид намуд, ки чорабиниҳое ки қариб рӯзе нест дар пойтахти мамлакат ва бо воситаи дастгирӣ бевоситаи шаҳрдори муҳтарам дар саросари кишвар баргузор мегарданд ва мо шоҳид мегардем ки ҷавонони мо садҳо дар ин маъракаву чорабиниҳо иштирок мекунанд ва ифтихор аз нангу номусу ғурури миллии хеш мекунанд, аз истиқлоли ватан шодӣ мекунанд, аз сиёсати хиратмандона, созанда, бунёдкорона ва бо барори сарвари давлат мекунанд. ва шумо хушбахтарин насл ҳастед ки дар як фазое зиндагӣ мекунед ки фазои шодӣ аст, фазои наврӯзӣ аст, фазои меҳр аст, муҳаббат аст ва саршорӣ аз ин рӯзгори пурсаодат аст. инчунин аз ҷониби дигар намояндагони вазорату идораҳо маърузаҳо хонда шуда иштирокчиёнро бо фарорасии Наврӯзи хуҷастапай муборакбод намуданд. ҳамзамон гуфта шуд, мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама эҳтироми инсон, боздоштани хотираи гузаштагон ва дӯстӣ байни дигар давлатҳо мебошад, то дар ҳама давру замон арзишҳо ва беҳтарин расму оини миллӣ ҳифз ва гиромӣ дошта шавад. хотиррасон мекунем, ки фестивали дӯстии ҷавонони шаҳри Душанбе таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат ва меросдори анъанаҳои наврӯзӣ аз 16 то 19 марти соли равон идома ёфта, дар ҷараёни фестивал бо дигар минтақаҳои зебоманзари кишвар шинос мегарданд. Наҷиба Муродбекова, Сайёраи Қиёмиддин, Хаёми Комилҷон, YouTube канали Ҷавонон ТВ.